Ина ин рӯз ту рӯзона ки буд, ина туя тамом кардем, ин рӯз бегаҳ шуда ку насиб боша, ма бурам я аппарат маппарат ҳамаша таза карда монам, пагам туя ё қишлоқи балада. Гӯш ку мара, боби холдор бой. Лаббай, лаббай. Аппаратта тоза ку, бисанҷа бурда хушрак мо пага қишлоқи поёнгида туй деем. Подводить нашем. Ана мегӯм ки акай Муртазро ман хай хонаша мефуроруму. Ин барандарам хонаш бубара. Мода шидаги маку. Ана мегӯм раққосара ака ҳами ханата меҳмон ку, аку раҳет дора. Ҳамира мегӯм ки раҳ дарози бода, раққосара куҷо кунем? Ябораги туи пагара бигзаронем, баъд маира гуселш кунем, ба бирава бирава, бо биёд бечора. Бо расходи зоидӣ намешавад. Аллакай намози шом шудеста, қариб қариб. Таваккал ба Худо, буфуракани ма ёра баром, рӯзам гарм шуда. Дар амони Худо бош. Майли, хоб. Мо алоқадаем, мо алоқадаем. Бой холдор бой, дер накунӣ, саҳар барвақт. Майли, хоб. Майли. Худоҳофиз. Хай, рафтем. Мерем бо дальше. Нағз гузашт, а туй? Шукр, шукр. Аҷоиб буд, на? Бовар ки туйдор не ки миннатдор шӣ. Ҳофизам гуфт, нағз хонд. Ҳана барои ча ками барои сурудои ба мазмун хондан. Бале, бале. Баъд ҳамин суханҳои мада дар ҳамин васми падару модар суханҳои хуб кардам, ҳа Мугамбоҷон. Беҳтарин ровӣ. Баъд ҳамун шеъри зангирӣ дам не ки балечико бисёр будян, ай Юсуф. Шапакам кардан ай қизиқа. Ина ҳамҷа ман кунам ина. О, ина инҷа ман кун мешавад, ина ман та мехамам поён. Акай Муртазоҷон, гапа бисёр мекунед, таваккал ба Худо. Худованд нигаҳбонтон. Ира нағз нигоҳ кун, меҳмондорӣ хафа нашава меҳмон дар тарафи шумо. Хуб меҳмондорӣ кун, майли. Майли, бонуи зебо, майли, хуб. Майли. Саҳар барвақт. Мегӯм ки асал. Хаяка ҳама рафтам. Шав ма хонаи ма дур ба дурай, фаҳмидӣ? Ма хонаи дуругида тара ҷо мекунам. Шав занака ки хоб буд, остак пешид мео, чӣ гуфтӣ? Майли? Биё, занак. Лабай, мардакҷон. Сози, занак, тинҷи, меҳмон дорем. Ягон болиш биёр, ягон болиш биёр. Иҷа биши, иҷа биши, иҷа биши. Канда шав. Занак, болиш биёр. Биши, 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 биши. Меҳмонҷон, биши. Занакҷон, дига тинҷ. Хонаводар фарзандакон ва тинҷа. Анаки, занакҷон, гӯш кун. Ин меҳмон раққосаи ман. Ҳозир мо ай маърака омадем, ай маърака омадем. Рости гап, саҳар қишлоқи поёнгида тӯй дорем. Гуфтам, бечора раи дароз расход карда меравем, ин шав меҳмонхонада хоб меравам. Саҳари туя ки гузарондем, бароиш мекунем, меравам. Чӣ гуфтӣ? Хай, пулак чой пой куя гулугудак ҳама тинҷа дига. Ҳе, бечора ташмира мурдаме. Хуш омадӣ ба ҳазор ранги хонаи хитом. Ягон ҳами ҳамкори ҳами як ҷиқсам. Занакҷон, чой пой масала шаби. Хоб. Хонаи туро дида шавтара хоб мекунем, фаҳмидӣ? Шав я сообщение рой ки ман миём. Фаҳмидӣ? Ханта, я чой пой бибинагани. Эне ки гармо. Бегаҳ шуда дига чихе гармо. Ҳамин туи рӯзона вақте мегзарони, гармӣ якда мембирӣ. Соати шав шуда, инакшда светака. Худам мондем. Мардак, куҷо мерӣ? Охи, занакҷон, ностуф кунӣ. О, и дари берун мондагӣ, пеши раққоса ностуф кунӣ мерӣ.